салом бачаҳо, бошум боз ман Нуриддин. Хабарҳои ҳафтаи гузаштаро мо дидем бурем. Имрӯз Перс Хайбатӣ бо бародари худ Али Хайбатӣ дар Хайп реалити иштирок карда истоданд. Мегузарем ба ҷанги навбати Дамир Аминов. Дамир Аминов ин яке аз ҷавонтарин ҷанговорони тоҷик мебошад. Бо худи ученики Хабиб ҷанг хоҳад кард бачаҳо. Шодмон Назокатов бошад ба легенди ММА-и Россия Расул Мирзаев Визов яъне ба ҷанг даъват кард. Ва дар охир бародари Карим Мадрахимов Ҷонибек Авиалиния Ҷураев дар наздикӣ бо як ҷанговори аситинӣ ҷанг хоҳад кард. Ҳамаи ин хабарҳоро мо имрӯз дидем. Барои ин бачаҳо ҳатман подписация кунед, лайк монед, то охир тамошо кунед. ҳатман бачаҳо. Перс Муҳаммад Хайбатӣ бо бародари худ Али Хайбатӣ дар Хайп реалити иштирок карда истоданд ва онҳо уже яктои ҷанг карданд. Худи Перс Хайбатӣ бошад бо як ҷанговори доғистонӣ Тимур Фартовӣ. Ин Тимур Фартовӣ ҳамон ки ҳамаро нижданчик мезанад, бо ӯ ҷанг карда гуфти гапо буридааст. Вале бачаҳо, дар ин ҷо ман як чизро аҳамият додам. Вақте ки як ҷанговар ба акии Перс ҳамла мекунад, яъне мездагӣ мешуд, худи Перс мехост онҳоро ҷудо кунад. Вале дар миён Шавхал Чурчаев пайдо шуда. Ин Шавхал аз ҳама душмани сахти Перс Хайбатӣ мебошад. Дар ин мобайн пайдо шуда нижданчик яъне азён Персро заде намешад. вале Перс бошад ба ин аҳамият надода, рафта акаашро ҷудо кард. хай чӣ гум бачаҳо, хеле кори паст ба фикри ман аз тарафи Шавхал. Мехоҳам ки тезтар онҳо ҷанг кунанд. уже ҳамара заибат карданд бо ин нофаҳмиҳошон. тезтар ҷанг кунанд, хай фаҳмем ки кӣ ғолиб меояд. ба фикри ман Перс ғолиб меояд. ин ягон спорт шуна закор дар ин мобайн. барои он ки Перс хай спортсмен ҳозир. Шавхал бошад хай як блогер шуда дар ҳамин вақт бачаҳо. мегузарем ба хабари хеле хуш. яке аз ҷавонтарин ҷанговори тоҷик, яке аз ҷанговорине ки ҳама ҷанги ӯро хеле дӯст медоранд, Дамир Аминов дар наздикӣ бо ученики яъне бо шогирди Хабиб ҷанг хоҳад кард бачаҳо. ин ҷанг ба худи пояс мешад, яъне ба чемпионӣ мешад ва Дамир мехоҳад ин поясро ба Тоҷикистон биёрад. Хочу железку отвезти в Таджикистан. Вот так как Симба, есть же, обезьяна поднимала Симбу, так же с поясом. ин ҷанг ман умедворам ки бе ягон дашном нофаҳмӣ мисли як бачаҳои боодоб бо якдигар суҳбат карда ҷанг мекунанд. ва Далер дар ҳамон ҷо гуфт ки дадам яъне отам мана саҳли ҷанг кард барои он ки ман ором шавам ва ба дигарҳо гапи намешудагӣ назанам. ин насиҳати хеле зур аз тарафи падар. гуфти гапо насиҳати тоҷикона. барои он ки мо тоҷико хушумон не ки талбавой ба ён кас атак кунем, ба ён кас ҷанг кунем, як ба як. ба клетка буромеди, як ба як ҷанг карди, пирӯз омади, маладес. хай бой доди, ҳеҷ гап нест, мехезем, боз ба пеш мерем. барои ин Далер ин як намуна аст барои ҳамаи варзишгаро ва ҷангашро хеле мо интизорем бачаҳои азиз. хай рақибаш чӣ? Рақибаш яке аз беҳтарин аст. ӯ ҷангҳои худро ҳамаашро бурдааст. чемпиони Россия, чемпиони мир мебошад. барои ҳамин ин ҷанг хеле зур мешад. ҳардушам ҳам барбаш, ҳам стойкаш, ҳамаш дар дараҷаи олӣ. ин як имтиҳони хеле хуб ба худи Дамир мешад. агар ин ҷангро бурад, номи ӯ бо боло мешад ва ӯ метавонад бо ҷанговорони хеле хубу зуртар ҷанг кунад. ба фикрам агар Дамир ҳамин хеле равад, ҳамаро бурда равад, ман интизорам ки баъд аз 1-2 сол ӯро мо ба UFC мебинем, дар UFC мебинем. барои ҳамин ба ҳама як насиҳати хуб: аҳамият битен ба Дамир Аминов, аҳамияти сахт бидем ба Дамир Аминов. ин ҷанговори хеле хуб, ин ҷанговори просто як гап суханзанӣ не, ин ҳақиқатан рафта дар клетка, дар даруни клетка нишон медиҳад ҳунарашро. бачаҳо, аз ин ҷанги Дамир Аминов ҳама кайф мекунанд. агар ҳеҷ кас, масалан ягон кас Дамирро намешинохтагӣ бошад, ҳатман ба канали ман дароитон. дар он ҷо ман як ҷанги Дамир Аминовро бо ҷанговори доғистонӣ Наби Набиев мондаам. хеле просмотрҳои хеле хуб гирифт, барои он ки ҷанг
зӯриштагӣ, ҳаққонӣ зӯриштагӣ ин ҷанг аз сар то охир бинтон. ин UFC ҳам дар UFC ҳам хел ҷангҳо намешавад бачаҳо. Дигар ҷангори шинохти мо бошад Шодмон Закуатов ба худи Расул Мирзаев визу партофт, яъне ба ҷанг даъват кард. Главное, Можно чтоб готов был. дополню? Расул Мирзаев – это легенда, глыба этого ММА. Я лично он для меня был мой кумир, и я думаю, что мечта любого спортсмена встретиться со своим кумиром в клетке. И я худи Шодмон бошад дар наздикӣ ҷанг дорад бо бародари Шара Буллет Умар Нурмагомедов ва агар бурад, рақиби наваш Расул Мирзаев мешавад. бисёре кас Расул Мирзаевро медонад. Агар надонитон, ман як калимаи кӯтоҳ ки мегӯям, Расул Мирзаев ин мисли як Конор Макгрегор буд дар вақташ. ӯ бояд дар UFC ҷанг мекард ва мисли Хабиб мешуд. Вале ошнобозӣ, кайф кунӣ, клуб равӣ, ҳамаи ин планоша нест барбод кард. Барои ҳамин бачаҳо клуб наравитон, кам равитон. Агар Расул Мирзаевро надонитон, албатта даромада ба YouTube бенитон ҷангҳои Расул Мирзаевро. Ин охир як девона ҷинӣ буд дар вақташ. Гандазор ҷанг карда ҳамаи мебурид. лақабаш Паланг, яъне тигр буд. барои ҳамин Шодмон ин як ҷанги хайповӣ ва зарурӣ аст. Шодмон ба ту илтимос, ин бародари Шара Буллетро бурда бо Расул Мирзаев ҷанг кун. барои ин ки барои ту ин як ҷанги, агар Расул Мирзаевро бурӣ, набур, просто даромада ҷанг кунӣ, рейтинга дар осмон ба осмон мебурад бачаҳо. барои ҳамин Шодмон ба пеш, тренировкаи сахт кун брат. ва дар охир бародари Карим Мадрахимов Ҷонибек Авиалина Ҷураев бо як ҷангори аситинӣ Дмитрий Ҷоев дар вазни 66 кило ҷанг хоҳад кард. ва ин яке аз ҷангҳои муҳимтарини ҷонӣ мебошад, барои ин ки ӯ агар ин ҷанговарро бурад, ӯ метавонад ба пояс, яъне дар ҷанги чемпионӣ иштирок кунад. ва дар вазни 66 кило дар ин вазн чемпион Карим Мадрахимов мебошад. ва фикри ман, агар ҷони бурад, Карим Мадрахимов дар як вазн боло мерад, яъне ба вазни 70 кило мебурояд. дар бораи рақибаш якчанд сухан мегӯям бачаҳо. ҷанговари аситинӣ хеле хуб, панҷ ҷанги охиронашро буридааст ва стилаш барбе мебошад ва ҷони ҳам барес аст. ва фикр мекунам, агар ду барес ҷанг кунанд, ҷанг дар стойка мегузарад. барои он ки ҳар ду барес бачаҳост. ин намедонам, хеле мушкил мешавад ҳардушон барба кардан. агар ҷониро ким намедонист ки бошад, ҳатман ба канали ман даромада бинед. дар он ҷо ӯ як бачаи филбаринро бароса карда афтонда буридааст бачаҳо. ҳоло номи ҷони рӯз аз рӯз боло мерад. барои ин бачаҳо ҳатман аз пушташ нигоҳ кунтон. ва агар ин ҷангаш бурод, ман ҳатман дар канали худ мемонам ҷангашро. ва барои ҳамин подписация кунед, лайк монед. интизор шавед ҷангҳои охиринашро. ҳамин буд бачаҳои азиз хабарои ҳафта. ҳаматонта раҳмат барои подписация кардан, барои лайк мондан. ман дар ин ҳафта бо 2-3 видеои хеле хуб мемонам. барои ин бачаҳо паддеш кунтон, ҳамаро шод кунтон. раҳматҳои калон нағз монтон.